Салом алейкум, азиз, салом, хонавода, салом бошед. Ба ҷое ки мо арӯса тайёр кунем барои шаби арӯсӣ, ки натарса, метарсонанд. Шаби аввал, вақте мо духтарак будем, хеле шаби аввали арӯсӣ қинаи сусе. Модарам ватан мегуфт, ки муҳаббат ҳамин шаби аввал пайдо мешавад, бадбинӣ ҳамин шаби аввал. Чӣ қадар арӯса метарсонад одами пеш. Шаби аввал ихе мешава, ухе мешава. Метарсонанд. Боз як ин ҳоҷи Мирзо ҳаста, мисол мефаҳмонанд, ки мисол ҳоҷи олимои мо ҳастанд. Мефаҳмонанд, ки мисол шаби аввал бояд ки духтар қати мисол чӣ хел кунем, муомилаи хуб кунем. Як бачаи хешои мо Душанбе мехонд, омад, гуфт: «Апа, мара фаҳмонӣ, ман намедонам арӯсқа чӣ хел гап занам». Фаҳмон мешавад. Бояд мо шаби арӯса фаҳмонем, ки шаби аввал арӯсӣ бояд хушрӯ гузарад, натарсанд. Бисёр духтаракҳо аз шаби аввал метарсанд, баъд шавҳарашонро бад мебинанд. Бад мебинанд, аммо чӣ мегӯянд, ҳамхобагира. Намехоҳанд ҳамхобагӣ карда. Барое ки шаби аввали арӯсӣ чӣ хеле ки гузашт, ҳамон хел зиндагӣ давом меёбад. Агар бо хурсандӣ, бо хубӣ, бо меҳру муҳаббат ки гузашт, зиндагӣ бо ҳам хел. Гуфти раҳмати модар мегӯяд, ки зиндагӣ боғи дил аст, доғи дил нест. Боғи дил ҳамун шаби аввали арӯсӣ ки боғи дил ки кардан, боғи дил мемонад. Доғи дил ки ягон ки не то кардам, нафаҳмидан, нодуруст. Баъд бадбинӣ мемонад, хасте. Мо бояд ки ина ба арӯсҳо бояд фаҳмонем, духтарако. На ки биёем ба болои сухта намакҳо. Ҳам хоҳишон каме ҳаст несте? Мо бо нест кунем. Гинеколого, ҳама сексолого, равоншиносо мегӯянд, ки чӣ мегӯянд? Психолого, ки ҳамин хатнаи зан барои зан чизи хатарнок аст. Хатарнок аст. Медонед, чаро хатарнок аст? Мешавад, ки зана вай кунад. Якум, хоҳиши зан нест мекунад, асабои зана вайрон мекунад. Баъд мешавад, ки бачадонаш вайрон мешавад. Бачадонаш мешавад, ки баъд ососта удалить кунанд, нест кунанд. Дар тамоми ҳаётш баъд чӣ мешавад? Дилшикаста, паршикаста мешавад. Хушон ҳамин арӯсҳои ҳозир дар мо чӣ хел вай доранд? Камбудӣ доранд. Хаста? Мисол камбудӣ, ки мисол метарсанд дар шаби арӯсӣ, бояд тайёр кунем арӯса барои арӯсиш. Мо нагӯем, ки дар асри 21 духтарон наметарсанд. Метарсидагӣ ҳамеша ҳаст, метарсидагӣ. Буд, ҳаст, ба маънӣ ҳамеша буд, ҳаст ва мебошад. Бемаънӣ хай ки ҳасте, бемаъниёро кор надорем. Мо дар бораи духтаракҳое, ки ба маъниян метарсанд, мисол онҳоро бояд ки мо ба ҷои тайёр кунем барои шаби арӯсӣ, а ба болои сухта намакҳо хеста бо хатнара реклама кардастанд, ки хатна зана кунанд хубтар аст, беҳтар аст. Ягон чи хубтару беҳтар нест, ба ғайр аз хатар. Хубтару беҳтар ки мебуд, ООН қонун қабул намекард. Соли 1997 ООН қонун қабул кард, ки хатнаи зан аз байн бурда шавад. ООН қонун қабул кард, баъд ҳамон сол дар Судан вақте мо таҳсил мекардем, қонун қабул карданд, ки хатна аз байн бурда шавад. Дар ягон на қонуни осмонӣ, на дар қонуни заминӣ хатна нестай. Дидед, хоҳарони муҳтарам, чӣ хел шуморо чӣ кардастиянд? Моро ягон беақлақ хиёл кардастиянд, чӣ мегӯянд, бесавод хиёл кардастиянд, ки гапҳоро гап мезананд. Хеле не, ки иҷода ҳаст якта хоҳар Фирӯза. Ман доим дар чӣ ҳастам? Дар бартон ҳастам. Гуфти гӯя ҷиянман шӯхӣ мекунад, навера холама мегӯяд, ки апа, дар бара чӣ истодагиам. Ман дар бари шумо чӣ истодагиам, хоҳарои муҳтарам. Ҳеҷ кас шуморо набояд ки ҳуқуқтонро зери по кунад. Фаҳмидед? Чӣ саволе ки доред дар кадом тема, маро пурсед, ман саволатон ҷавоб медиҳам. Дар бобати чизе ки бошад, дар бобати зан. Ман тайёрам, ки шумо ҷавоб диҳам. Барое ки ман маълумоти динӣ дорам, маълумоти дунявӣ ҳам, маълумоти тиббӣ. Се диплом барои чӣ гирифтагиам? Ки хизмати халқу ватану мусалмонони олама кунам. Дипломи якумам дипломи исломӣ, дуюмам дунявӣ муаллимагӣ, сеюмаш дипломи духтурӣ. Фаҳмидед? Шарм надоред, дар чоркитоб мегӯяд, дар талаб кардани ҳақиқати кор аз Худо шарм дор, шарм мадор. Шарм надоред, савол кунед. Ман хушҳол ҳастам, ки шуморо чӣ кунам, ёрдам кунам. Хуб, хушам меояд, ки ба шумо як, чӣ мегӯям, сабукӣ оварда бошам, иншоалло. Ана ҳамин гуна. Ҳеҷ гоҳ, чӣ мегӯянд, нагузоред, ки касе шуморо ҳуқуқтонро зери по кунад. Мегӯям, касе донад, дар намонад. Ҳаққу ҳуқуқро бояд ки мо худмон ҳимоя кунем. Агар худмон ҳимоя накунем, ҳеҷ касро ҳимоя намекунад. Ҳамин, ватани азиз. Зинда савол хона зада бошед. Чӣ бе кас пешам қади гузаштанд, мусалмонан ҳамино. Семечкаро хӯрда, дар рафт туф кардистиян. Илтимос, шумо хел накунед. Нави одамои шидаги нигоҳ кардистан авёра. Туф карда, хӯрда, туф карда пашистиян. Кадом миллата намедонам, лекин маълуме, ки мусалмонай. Ба нурай рӯшон, риш доранд, бачакҳои ёш. Туф карда рафтистиян семечкаро хӯрда. Чӣ беодобӣ ҳастам, хасте? Ино мебинам, мегӯям, ки на. Намуна бояд бошем, хасте, намуна. Барои ҳамин, хоҳарои муҳтарам, ман дар бартонам. Ҳаққу ҳуқуқтонро бояд бидонед. Ки чӣ ҳаст, чӣ нест. Хатна дар мо вуҷуд надорад. Хатнаи духтар. Фаҳмидем? Надорад. Ҳеҷ гоҳ. Набуд, нест ва нахоҳад буд. Миннатдорам аз шумо. Подписаться, лайк ва поделиться.